برنامه چشمه امید با سعید مراد دولتов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم. Батана دیدی اگر حضور مشق میکردی بین یک سال ما برین میشدی. دиловар вақте ки мо расмо нишон метем ба саволи мо калонсолҳо посух мегӯянд. بانو زبان نثار رستم و افتخار ملت تاجیک خوب ман тайёр. قهرمان بزرگ شما. انتظار شوید 11 январ ساعت 18 در شبکه دی فیلم. ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, тамошобинони азиз, шогирдони азиз, мардуме ки барномаи чашмаи умедро тамошо доред, марҳамат намоед ба барномаи чашмаи умед. ман бисёр комментарҳои шумо мехонам, мебинам. ман хеле хурсандам ки як қисми шумо ҷиддӣ аз паси илм шуда истодед. ана шумо тамошо карда бинед агар нисбати барномаҳои аввал ё ки ҳозир барномаи акун соҳа ба соҳа ки рафт, мисол гӯем ҳар як направление қати ҷудо ки шуд, ҷудо шуда истода ҳар як направление ба мисол ҳамо мисол направление мурғпарварӣ гуфтем, направление либосҳои мағозаи либоса гуфтем, ҳар якташба ки ҷудо ҷудо гуфта гирифтем, ҳамо одамое тамошо мекунанд ки ҳамин чи дар кораш аввал дарсҳои аввал ба ки общий ки буд, ҳама ба ки мисол фикронаш мишлени зарур буд, аввал тамошо мекард. аста аста нигоҳ кунам тоза шуда, фақат ҳама одамое ки илм дар кораш аст, ҳамоно омӯхта истодааст. ман хеле хурсандам ки мисол 30,000 астми, 50,000 астми, 60,000 шумо ҳар ҳафта тамошо карда ҳамон дарси дар коротуни худатон ба омӯхта истодед. ин дарс дар бораи сехи либосдӯзӣ гап мезанам, дар бораи сехи либосдӯзӣ. барои чӣ? барое ки ман дида боромадам ки бисёрҳо навистанд ки мо мана сех дорем ё ки ателе дорем, ҳамина чӣ хел кораша пеш бибарем, швейни сехи либосдӯзӣ дорем, ҳамина чӣ хел кунем, чӣ хел кораша ба пеш бурдан метавонем. ҳамватанони азизу гиромӣ, нигоҳ кунем. ман беҳад бисёр консултатсия додаги ҳастам, одамое ки мисол сех доранд, сехи ҳамин швейни одежда доранд. якум ҳамин шумо бояд ки тамом сарфи назар кадом бизнесе ки накунед, ҳамин бизнес аз ду соҳа иборат аст. аз ду соҳа. якташ производство, то есть истеҳсолот, дуюмаш продажа, бозор, савдош. истеҳсолот, бозораш. ҳамин дута чӣ сахт вобастагӣ дорад. ҳар дуи ҳамина якҷоя кардана тавонистан дар кор. агар ки шумо танҳо истеҳсолота хуб кунеду нағз маҳсулоти хубро овардан тоеду маҳсулотатон хушрӯ бошаду зебо бошаду не ки ва фурӯхтан натавонед, агар бефоида кардагитон. ҳозир дар дунё, дар ҳамин шабу рӯз ҳозир дар дунё перепроизводство шуда истодааст. чӣ гуфта гап? Перепроизводство гуфтаги гап ки истеҳсолот хеле бисёр, маҳсулот хеле бисёр, талабот ҳамон маҳсулот ба кам. талабот кам. барои ҳама қадар пештатар дигар хел буд. Пештатар мана мисол гӯем, пештатар чӣ хел буд? Пештатар ҳамин хел буд ки маҳсулот камтар буд, камчин буд. халқ аз паси маҳсулот медавед. агар хотиратон бошад солҳои 70-ум 80-ум ба рӯи гапаи падару модаро агар гӯш кунем, агар ё ки солҳои 90-ум 2000-ум худомо чашмомо дидаги коромо мисол шудаги чизҳо. ман хотирам ки дар ҳамин кӯдаки мо хотирам ба ки ҳамин буруки ҷинс намешу ёфтан. ана магазинчиҳо ба рафта илтимос карда, як пила чой карда, меҳмонӣ карда, магазинчи ихтисосон карда, баъд чойнуки пиёла мегирифтан одамо. гилемои қолину хушрӯ меомад, агар ҳафе бо фақат ҳама одамои хештабори аввал худаш мемедод, по блату медод. ҳамин хеле чизҳо буд. чунки он вақт ҳамон маҳсулотҳо камчин буду.
یکی مردم با پول بود دور союз ба мехел بود мардум камтун пул дошт пулаш займ медод давлат ба ана сберкнижка ба буд пулаш банк ба буд пулаш ҳар мисол пул дошту неки маҳсулот дефитсит буд маҳсулот набуд маҳсулот ба барои як телевизора гирифтан ҳама одамо очрат меистодан ёки мошина гирифтан солош ба очрат меистодан пули худошон қати пул месупурду баъд очрат меистод ки кай мошина гирад ана бихел система буд ҳамон вақт маҳсулот камчин буд кам буд барои ҳамон халқ аз паси маҳсулот мерафт барои ҳамон вақте ки шумо медаромадед ягон мағоза мисол фурӯшанда шитагиай ба зур сараша мебардошт чӣ дар корай нишунтиам ме инаш 2 сум ваяш 7 сум ба зур гап мезад ёки ягон хола медид ягон апа медид ки худаш набошадам ки ягон духтараш ел гап мезад келинчаш ҳамон давра ҳамин хел буд ҳозир бошад не нигоҳ кунед вай давра бизнес гирди ҳамон одаме буд ки масъул шумо ба бор ҳаст шумо масъулат ҳаст пул шумо ба буд анако ҳозир бошад шумо гирди клиент медавед гирди харидор медавед чунки киси вай бай пул вақте ки пул киси вай бай фай касе ба ки хоҳад ҳавай беметиҳад пула анакун имрӯза шумо барин маҳсулот месохтагӣ хеле бисёр перепроизводство чӣ гуфта гап асад беҳад зиёд шудагӣ тамоми маҳсулот ҳозир мо дар бораи либосакам мезанем сехи либосдӯзӣ ана вақте ки ҳозир мо ҳамина қадам ба қадам гуфтан мегирам диққат карда гӯш кунед якум коре ки бояд шумо кунед шумо бояд ки аввал бозорро фаҳмед бозорро фаҳмиданатон дар кор ин чӣ гуфта гап бозорро ки фаҳмед аввал шумо бояд ки ҳамон талаботи мардумро фаҳмед ҳамин талаботи ҳамин мардум чӣ ба бисёр аст ин либоси кӯдакона ҳастме либоси занона ҳаст либоси мардона ҳастме бо ҳар якти ҳамин дарони ҳамин бо якчанд намудҳо дорад мана мисол либоси кӯдаконам мумкин фақат кастуни буруко классический моделаша кунед ёки мисол свободный моделаша кунед ёки вай мана занонам ҳамехел занонам фақат мисол куртаю кимчи дорад мисол бурок дорад ёки кастуни бурок дорад ёки чӣ хел вай ҳамуна омӯхтантон дар кор аввал шумо бояд ки ҳамин як направления аниқ кардана ёд гиред бозораш омӯзед кадом чӣ ба талабот бисёртар аст аҳавай прототип созед прототип чӣ гуфта гап 2 дуна 3 дуна 5 дуна 10 дуна фурӯхта духта бинед ки метавонед фурӯхта ё не тестировать кардан дар кор дидан дар кор ки ҳамон чиз ба фурӯш мерад ё не ин якум бозорро меомӯзед анакун барое ки ҳамон бозорро омӯхтан чизе шумо мефаҳмед якум кадом либоса шумо бояд кадом направление занонами мардонами кӯдакоем чи дуюм фасон дуюм чизе ки аҳама мушкиле дорад ҳамин швейни сех ин фасона придумат карданатон дар кор модел ҳамин модела придумат карданатон дар кор чиба ки агар ки ҳамон модела шумо худатон тасаввуротатон набошаду сохтан натавонед шумо просто дигарро копировать карда фурӯхтан ба мумкин шавад коратон не ки вақте ки дигарро копировать карда фурӯхтан ба як камтар мерад ба тамом камак как шумо мекунед камтар мерад бо тамом шумо агар ки мисол ҳамин модела придумат кардана ёд гиред ёки ягонта дизайнера худатон ба гиред ки ҳамон будагӣ чизҳо ва дизайне фит карда як чизҳои хубрӯтар як чизҳои хушрӯтар ҳамон ба дабавка карда рафтан гирад ага ҳамон ба нигоҳ карда рафтан гирад талаботи мардум ба ана кортон ҳақиқатан пеш мерад агар ки шумо модел ҳамин модела сохтан натоед значит шумо ягон одами қати кор карданатон дар кор ки фақат тез пешаками даже копировать карданам ёд гирифтантон дар кор аст агар ки шумо надошта бошед ҳамин хел одам ёки худатон нафаҳмед чӣ хел модела сохтан чиба ки ман ҳамин консультатсия метиҳам ҳамин рӯза ба ман ҳозир мегӯям шумо ба шогирдҳои ман ҳаст ки дар ҳамин бишкек ман ҳозир бишкек бастам дар ҳамин бишкек дар қирғизистон якта фабрика дорад 4000 тавай дорад швея кастуну буроки занона мефурӯшад ҳамин бисёр магазинҳои россия ба мебарад якти дигараш фақат ҷинс медӯзад фақат ҷинс фақат бурук ҷинс медӯзад якти дигараш фақат буруки классический мардона медӯзад мардона занона буруки классический якти дигараш фақат ман ин тӯпиҳо ҳаст ку ман шапка мегӯям ё тӯпи мегӯям чӣ мегӯям ман инҷош ба адидас инҷош бо хугабос ман инҷо бо қабарен кашидагаи гӯ ҳамон хеле метӯзад ҳаминҷиба ҳамино 4-5 фабрикаҳошон ана ва ҳаст сехҳои майда ки мана ин бални платья медӯзам мисол бо мана
дигар чизо детская одежда медузад, шогирдом аст ки одеол медузад, баъд ҳаст шогирдом ки фақат детский набор ко кӯдако барои новорождён кӯдак таваллуд мешавад фақат ҳамон хеле медузад. Ман бисёр одама консультатсия додаги швейни сех ба барои бизнесо дуруст мефаҳмам. Барои ҳамон чӣ кор кардан дар кор? Агар шумо худотон ҳамин моделаша сохта натоед на фасонаша, значит шумо ягон одама ёфтантон дар кор ҳамин кора кардан тод. Агар ягон одама ёфтед ки ҳамин кора кардан тод, ҳамин бизнестон ба пеш мерад. Агар кардан натоед ба пеш наметоед рафтан. Ина хотиртон набурад. Значит ин як қисми бизнес. Ҳамин чизе ки фаҳмидеду якта дутта сета панҷта як бар ду бар се бар карде дидед ки ҳамон фасон рафта истодааст ҳавая кардан мегиред. Ҳама вақт ҳамин хеле кунед ки бозортон зиёдтатар бошад чем истеҳсолотатон. Чиба ки ҳамин заказа гирифта духта тиед, заказа гирифта духта тиед, заказа гирифта духта. Баъд бизнес инкишоф меёбад. хатое ки одамо мекунад чӣ хелай? Аввал мегираду камака кор кард ягон швейни сех ба камтар дузандагия ёд гирефт ба мегӯд не мошина харидан дар кор. Хорошо 5 мошина мехарад. Баъд 5 мошина 2 дузанда меёбад, худаш қати сета, баъзан вақт дузанда меёбад заказ нест, заказа меёбад дузанда нест, коргар нест, ба ман ҳамин хел азоб кашида мегардад. Шумо аввал бояд ки точно фаҳмед ки ҳамин кадом ҳамин бозор чӣ ба талабот аст, ҳамон талабот ба ҳамон моделҳои сохта аста додан мегиред, ба ар рӯи ҳамон талабот инҷа истеҳсолота кам зиёд кардан мегиред. Аввал 2 ё 3 ё 5 мошина, баъд 10, баъд 20, баъд 30. ҳамин шогирдҳои ман 2 рӯз пеш духтарака консультатсия додам ҳаминҷа. ҳозираш ба 40 мошина дорад, аз як дуна саркардаги, якта худаш саркардаги хонаш ба аста ки талабот шудаги, ба дуюмаша, ба сеюмаш, ба 40 ба бурмадаги ҳозир. Якта шогирдам ҳамоне ки 4000 гуфтамтон 2008 омадаги буд дар соми ба то 2013 меомад мерафт аста ҳамин хел зошта бурафт. Ҳозир чанд вақта вохӯрдам гуфт таки 4000 гуфт вай дорем, швея дорем, фабрика кардааст. Ана ҳавай гуфт ки аз 6 дуна мошина сар карда будам. 6 мошина гирифтам ба ҳавай сар кардаги будам. Барои ҳамон агар шумо швейни сех дошта бошед, значит последовательно аввал бозора мемӯзед, фасона ёд мегиред карданаша, баъд аста аз майдаш истеҳсолоташа ва духтанаша сар мекунед. Ана духтана сар мекунед. Ана ки ҳамин заказ гирифта додан гиред, заказ гирифта духта додан гиред, ки ҳамин доимо бошад. Ҳама вақт ду кас кор кардантон дар кор. Як кас одаме ки доимо продажа мекунад, продажа ба сар кор дорад, клиентҳо қати сар кор дораду, тунед агар мобилни вай соцсетия бордантон дар кор ки ҳамин кор пеш барад, продажа клиентҳотон бисёр шудан гирад аста ки аста шумо харида рознични магазинҳо фурӯхтан гирад. Ана ин тараф истеҳсолот ба начальники производства буданаш дар кор. Ҳамин роҳбари сех буданаш дар кор. Роҳбари производства отдельно буданаш дар кор. Як кас продажа, як кас фақат истеҳсолот ки вай контрол кунад ки ҳамон заказ саривақт шавад, качество тавбор худаш саривақт шавад, ки мисол ҳамон швеяҳое ки мисол шумо ба медузад ҳамон бора ҳамон маҳсулота сифатнок карда дӯзад. Вай бисёраш брак мебурад. Вақте ки брак буромадан гирифт фурӯхтан наметояд. ин беҳад зарур шумо ина фаҳмед. Як бор ё ду бор хато карда чашм пӯшонда клиента фиреб карда додед вай дубора намебиёд. Барои мо коре кардам ки ягон вақт клиентона фиреб накунед ки ҳамин мизоҷои шумо ҳама вақт розӣ бошанд шумо. Барои ҳамон сифат ҳамон пуле ки мегиред сифат зиёдтар, қиматаш зиёдтар буданаш дар кор. Мана мисол агар ки шумо ба $10 ба пул тиян, $12-13 ба сифати маҳсулот карда тиед вай беҳтар. Бача вай бо гашта омадан мегирад, бо мегирад шумо доимо. Барои мо ҳамон роҳбари сехи производства истеҳсолот отдельный одам буданаш дар кор. Ин беҳад зарур. Ана кун ки вай сифату вақту объёма контрол кунад. Сифат сари вақт заказа буд кардан ки сари вақт шавад ки сезон ба сари вақт вай ба бошад магазин ба вишелка ба бор ки сезон ба успед кардантун дар кор. Объём ҳаҷм ки мисол клиент талаботаш мегӯяд ки ман ба 20 пар дар кор ё ки 20 серия дар кор, шумо гӯед не ман наметавам 2 серия дорам ё ки 1 серия, уже клиента гум карда мегӯяд. Барам сех ҳамин чиза нигоҳ кунед. Сифат, ҳаҷм, вақт. ҳамин сета чиза ҳамин роҳбари сехи истеҳсолот доимо контрол карданаш дар кор. Доимо контрол карданаш дар кор. Ана кун барое ки ин чиза контрол кунад, сифат аз чӣ вобастагӣ дорад? Аз швеяҳое ки мегиред он, аз материале ки мегиред. Сифати материала ганда гирифтед, маҳсулот ганда мебарад. Ягон вақт сифати
ҳамин беҳад арзонаша гирифта мекунам гӯед маҳсулоти сад сохта наметавонед. Шумо бояд ки ҳамона фаҳмед ки клиенти шумо ке, ҳамон клиентатон ба ҳамон ба мувофиқ карда материала гиреду ҳамон ба мувофиқ карда шивея кофта ёбед. Шивее ки мегиред ҳамон ба ҳамон хел кардан тод. Баъд ин дигараш ин ки пуле ки ойлеке ки шумо шивея беметиҳед, ойлеке ки шивея беметиҳед, ҳамин ойлеке ки шивея беметиҳед здел набуданаштар кун. Здел чӣ гуфта ки ҳамон шумораи медухтагиш вобаста буданаштар кун. Аз шумораи медухтагиш вақте ки аз шумораи медухтагиш вобастагӣ ҳар ҳафта пули ойлека додан дар кор. Ҳамин шивео ба ҳар ҳафта метавон. Барои чӣ ҳар ҳафта осон ҷамъ намеша ойлек гардани шумо ба ҳар ҳафта додан гиред. Бора додед пула омадад ҳар ҳафта додан гиред. Ман ҳамин хел тез кортон пеш мерад. Тез кортон пеш мерад. Агар ки ҳамин модела қапида гиред худатон ҳар ҳафта пули шивео додан гиред. Ана баъд агар ки клиенти тайёр наёфтед, мисол шумо маҳсулота карда истодед хушрӯш аст, як қисм одамо аввал ба гирифту баъд якин клиентотон кам шуд ё ки шумо истеҳсолотон зиёдтар кардеду ҳамон клиентои пешатон гирифтан аст бо клиенти нав ёфтан дар кор. Барои ҳамон якта точки продаж сохтантон дар кор, якта точки продаж мо ина мегӯем точка вход на рынок. Ин нуқтаи бозор ба даромадан якта доштантон дар кор. Мана мисол агар шумо швейни сех дошта бошед, мана ҳамин Қирғизистон ба ҳамаш касе ки швейни сех дорад албатта якта контейнер дорад дурдойба. Барои чӣ? Барои ки аз тамоми ҷо клиенто мебиёд дурдой. Вай намедонад ки сехи ту куҷо байку. Ҳамин хеле ҳамин клиенто мебиёд дурдойба. Дурдойба мебиёду даруни дурдойба мегардад контейнертон моша меёбад шумо. Барои ҳамон мо ҳамина нуқтаи бозор ба даромада мегӯем точка входа на рынок. Якта доштантон дар кор. Значит калатон ба гирифта истодам, қадам ба қадам гуфта истодем. Ҳар як қадамом уже шашум ҳафтум қадам омадам. Хотиртон ба дошта ҳамаш қайд кардан гирад. Агар шумо швейни сех мекардаги бошеду як вақте ҳамин корба мекунам гуфта фикр дошта бошед. Ана баъд якта обязательно ё магазинтон ё ки шорум буданаш дар кор. Магазин беҳад хуб. Магазин ё оптови магазин, оптови склад, шорум ин беҳад хуб ки ҳамон клиентое ки мебиёд, ҳамон клиент шумо ёфтан тод. Барои воронкаи миҷозона сохтан. Воронка гуфта чӣ мегӯям? Машрути клиента сохтан бизнеси шумо ба. Барои ҳамон ҷои хадавой ба кушодан дар кор ва бозори дар кор ба кушодан дар кор ки ҳамонҷо клиентҳо гузашта аста клиенти доимии шумо шуда монад. Ман клиенти шумо сех дошта бошед, шумо аптавико қати кор кардантон дар кор. Он як дуна ду дуна мефрӯхтагӣ вай беҳисоб шумо 80-90% боратона сех дошта бошед, фақат магазино ба додантон дар кор, аптавико ба додан дар кор ки вай худаш фурӯшад магазинашу дига ҷояш ба. Барои ҳама қадар якта мекушед ҳамон оптови склад ё оптови магазин ҷое ки ҳамон аптавико мегардад. Клиенти шумо аптавик, розничный харидор не. Агар розничный харидор ба худтон якта магазин кушед, хайва як дуна ду дуна аста фурӯхта мегирад. Не ки клиенти асосии шумо аптавик. Ин як нуқтаи бозор ба даромад. Дуюм нуқтаи бозор ба даромадан сайтатон буданаш дар кор. Обязательном порядке страничка Instagram, Telegram, сайт ин беҳад зарур. Одностраничный лайдинг пейдж, ҳамин вайтон ба кунедага сайтон ҳаваам шумо як роли инаш нигоҳ кунед. Инаш офлайн, магазини живоаш офлайн, инаш онлайн. Инаш бам клиентон пайдо мешавад, инаш бам клиентон мешавад. Шумо аста-аста ҳамон воронка месозед. Воронка ки шумо ба дар коре ки ҳамонҷи клиенто шумо ёбанд. Мо ина машрут клиента да бизнеса мегӯем ки ҳава шумо меёбад шумоя ва шумо бояд ёбад. Шумо меёбад ки клиент агужо шумо дида метод именно ҳамин хел ҷо қати. Ин як чиз дигар. Хатоиҳое ки бисёр мекунанд мардум акси ҳамин вай ба хатои асосие ки ҳаст ҳамин бизнес ба кадом хатоиҳо сезон ба успех намекунанд. Як дуюм диққат кунед, сезон ба сари вақт тамом маҳсулота карда баровардан наметавонад. Сари вақт мана мисол гӯем маҳсулоти тобистоная декабр ба рентер мекунед нақшаша, декабр ба план мекунед нақшаша, боре баҳор ба мефрӯхтаги баҳорона ва тобистоная. А моҳи июн ба нақша мекунед боре тирамоҳе боре зимистоная. Моҳи июн ба нақша мекунед. Шумо бояд ки пешаки 6 моҳ пешаки кор кунед. Мана мисол агар ки мисол шумо сех кардед, швейни сех доред, шумо ҳамон фасонотона 10-20 мекунеду ё ки мисол чанд тика кунед, чанд ассортимент, мисол маҳсулоти бори баҳорона тобистона. Анамо аптавик клиентотона даъват мекунед. Даъват мекунеду қавли мардуми мо ба чай чой метиҳед. Як чой метиҳеду нишон метиҳед. Мана ин коллексияи
баҳори 2021 тобистони 2021 мисол гӯем нишон медиҳед ва ё ҳар якташ ба қайд гирифта шумо ба пешакӣ заказ мемонад предоплата камакак мегурзониду заказ мемонад ба аз рӯи ҳамон закази додагиш ҳар моҳ духтарроӣ кардан мегиред дидеда заказа мегиред баъд духтарроӣ мекунед фаҳмидеда бо тобистон ба даъват мекунед ҳамон оптовикотуна бо нишон метиҳед шоуруми худатуна ҳамон ранги выставка баред худи ҳамон клиентои худатун баред нишон метиҳед мегӯед мана ин коллексияи тирамоҳӣ мана ин зимистона ва ё пешакӣ мегӯед ман ба мана ин светаш вай светаш чандта пар мана инаш чандта ва ҳамона заказа мегиред пешакӣ вақте ки вай заказа пешакӣ ва рӯйхатташа гирифтед конечно точно 100% мумкин ҳамон чиза вай нахарада шумо яке 70-80-90% мехара шумо ба уже як ориентир пайдо мешавад ки вақте ки ман унҷо заказа гирифтаам талабота мехарам ҳамон ба нигоҳ карда шумо материал мехариду сиё духта мегиред дидед шумо фақат ҳамон чизе духтанатун дар кор ки клиенти тайёр бошад ҳамон чизе медӯзем ки клиенти тайёр бошад фаҳмидед барои ҳама қадар хатое ки мардум мекунад ҳамин аст ки сезон ба успеҳ намекунад чӣ бояд сезон ба успеҳ намекунад меистаду ба вақте ки баҳор бо магазин талабот мегӯяд фалон рубашкате фалон курти беостинте фалон чи мегӯяд ба сараш меша ки дӯзам конечно баъд моҳи июн ки шуд баъд либоси баҳоруна ёки моҳи май баъд тайёр меша ки уже тамом одамо харидагианд успеҳ намекунад якум хатое ки бисёр мекунад мардум ҳамин хел ман ҳаллашам гуфтам роҳи чӣ хели масъала ҳал карданашам гуфтам дуюм хатое ки бисёр мекунад мардум ҳамин гумон мекунад ки ман чӣ қадр бисёртар духта мондан гирам как будто заготовка кунам заготовка вай духта мондан мегирад гумон мекунад ки ҳамин фурӯхта метод баъд вай проблема шуда мебаровад чӣ проблема шуда мебаровад баъзан вақт вай духта ҷамъ кардан мегирад вай заготовка шуда ҷамъ шуда мегираду баъд ҳамин фурӯхта наметавонед фақат шумо ман ҳозир балансированный график ба мегӯям ин гапа отдельно ҳамин чизе вақте ки шумо маҳсулота духта мегиред агар точно надонед ки кадом клиентум ба ина фурӯхта метавонед ҳавай остатка шуда мемонад остатка ки шудан гирифт пулатуна хурдан мегирад остатка ман бисёр сехҳое медонам ки ҳамин хелба банкрот шуданд вақте ки вай шумо фурӯхта наметавонед ба шумо маҷбур мешед чӣ кор мекунед клиента мегӯед ки клиент ҳамин бора ту гирӯ баъд фурӯш хай аста пулаша метӣ шумо маҷбуред ки охир сезон гузашт шумо гӯед ки ина то соли оянда нигаҳ медорам бепул мемонед оборот ба пул нест маҷбур мешад клиент батиҳед вай клиент аста фурӯхта кам метиҳад кам наметиҳад ҳамин пултун бебарака шуда кам шуда гум мешавад барои ҳамон ягон вақт бенақша заготовка накунед мана хел а клиент ки заказ гирифта гиред предоплата ҳамон парта духтарроӣ кунед шумо кортон пеш мерад агар ҳамин корро накунед кор пеш намерад баъд ҳама хатои бисёре ки мардум мекунад ҳисоб-китоб надорад учёт контрол надорад шумо бояд ки точно донед себестоимости чӣ хел нарха куҷо мемонед нарха вақте ки маҳсулот ба мемонед ҳамон либос ба ҳамон маҳсулот ба нарха болои себестоимост мондан накун себестоимосташ мисол гӯем $20 $22 мефурӯше ё $25 ё $30 мефурӯше инаш маржа ҳамон чотка аз себестоимост шумо бояд ки нақша карда фурӯшед себестоимости ҳамин маҳсулот аз чӣ вобастагӣ дорад аз ду чӣ материале ки истифода мебаред материал товарный материални забар мегӯем материале ки истифода мебаред баъд меҳнат труд меҳнате ки ҳамонҷо истифода мебаред баъд комуслуга дига административни расходотун кай ба ҳавай количестве ҳамин як моҳатун ба ҳамона тақсим мекунеду уже мебароред себестоимости ҳамон вая себестоимости ҳамон ҳар як количество мисол гӯем як моҳ ба $200 аренда метиҳед ё $300 аренда метиҳед гӯем ҳамон $300 арендая тақсим мекунед комуслуга патентоватуна мисол як моҳ ба чанд дуна медӯзед мисол гӯем 1000 дуна медӯзед ё ки 100 дуна медӯзед тақсим мекунед инам болои нарх ба зам мекунед баъд мебаро нарх як маҳсулотун болош ва баъд ин сума монда мефурӯшад анава нумаш маржа барои ҳамон беҳад зарурист ки ҳисоб учёт контрол дошта бошад учёт контрол набошад проблема ҳастӣ ман мехоҳам ки шумо фаҳмед учёт контрол будан шуда кор бисёр одамо кораш пеш на ҳисоб учёт контрол набудан ба баъд як проблеми асосӣ дига ин бизнес ба швея ҳамон дӯзанда проблеми калон аст дар ин бизнес проблеме ки сехоб аст кадоме медонед чие заказ ёбад швея нест швея ёбад заказ нест барои ҳамон ман шумо гуфтам ки якта магазини худатун буданаш дар кор
якта нуқтаи савдои худатон буданаш дар ки доимо клиент шумо ба афтида истад. Агар ҳавай набошад қин мешавад. Барои кортон пеш намерад. Духтан мегирад, фурӯхтан наметавонад. Ё ки маҷбур мешавад барои швея гум накунам гуфта маҷбуред ки дӯзед. А духтед харидор нест. Барои ҳамон агар якта точкатон бошад осонай. Баъд агар ки шумо дар район ё ноҳияҳо кор мекунед, швейни сех дошта бошед, албатта шаҳри Коломбо рафта 20-50 та магазин ба гардед. ҳамаш ба нишон тиҳед фасонатуна аста як бор ду бор мумкин ки аввал ба вогуд ки маҳсулотатамон ман фурӯхта бинам ба фурӯш равад пулаша метиҳам. Як серия ду серия аввал ба монед. Баъд неки ҳамин хел гап зад мекунед ки аввал мемонам ба фурӯш равад всё ояндаша ту мехарӣ. ҳамин ҳаракат кунед ки наличный кор кунед. ҳаракат кунед ки бортуна наличный гира як сум арзон кунеду наличный тиҳед вай беҳтар шумо ба чем мана мисол гӯям ҳамин шумо ба 20 сум мемонад ку болош мисол гӯям 20 сомонӣ мемонад ё 10 сомонӣ мемонад. ҳамон 10 сомонӣ мемонад мисол гӯям чем 15 сомонӣ шумо насия додам ба лӯше 12 сомонӣ ё 11 сомонӣ тиҳед наличный ман нахта тиҳеду ҳава гиред вай беҳтар шумо ба мақсади гапам ки чиба ки вай пултон дасти худатон ба оборот хӯрда истад вай беҳтар аз думе вай давида намегирад. Ба вақте ки вай харид вай ҳаракат мекунад ки вай чиза фурӯшад. вақте ки вай нахарид вай ба хай қадар диққат намекунад. ҳамин табарекас зеркундаш аз санг ҳамин хеле як матали хуби тоҷико ай табарекас зеркундаш аз санг мазмунаш фаҳмади агар худотон ки одамо кезу мерафтан агар табари ҳамсоя гирифта мерафтааст зеркунда ва обычно чӯб мемонӣ баъд чӯбо майда мекунӣ вай санга монда мегӯяд чиба ки ин худаш не просто одамо дилсӯз нест чизи касба барои ҳама қадар мана ин чи агар ки ҳамин гуфтагиҳо кунед шумо швейни сехатон хеле пеш мерад. Значи аввал бозораша месозед баъд аста истеҳсолоти зиёд карда рафтан мегиред. Самин главный секрет модела сохтан ба ҳаракат кунед ки моделатона надӯзанд. Моделатона чӣ хел медӯзанд? Ҳамин як бор фурӯш бубароваред дигаро дид тараф гирифта кардан мегирад. Барои ҳамон шумо доимо моделҳои хуб моделҳои нав моделҳои беҳтар кардантон дар доимо чиба ки одамо мехоҳанд ки чизи нағз пӯшанд одам мехоҳанд ки чизи зебо пӯшанд рӯза мехел пӯшида гарданд ҳама одам мехоҳад. баъд швейни сех ки доштагӣ ки бошед ҳаракат кунед ки шаҳрҳои Коломбо буред. мисол ҳамон швейни сех худатон ба дӯзеду фурӯшаша шаҳрҳои Коломбо монед. шаҳрҳои Коломбо рафта аптавикҳоя ёфта якта дута сета панҷта даҳта гаштан дар кор ёфтан дар кор ба ҳамон моделҳое ки уже фурӯш ба мондед ҳамон моделҳоя соцсети худатон ба инстаграми худатон ба ҳамин ҷо ба публика кардан гиред. Неки навваша не навваша ки аввал ҳамон клиентҳои оптавик ба нишон метиҳед. Инстаграм ба намонед ки моделатона дара медӯзанд дигаро. ҳамин бизнес ба беҳад ва равставо бисёр айда фикри шумо идеяи шумо дарава медӯзанд. барои ҳамон шумо аввал модела фурӯш ба мебуред аз фурӯш ки диду гирифт вай гапи дигар не пеша шумо ҳозир нав модела фурӯш ба нобур оварда сураташа монед аз шумо дӯзидан аз сару мекунад. барои ҳамон шумо ҳамин кора фаҳмидантон дар кора. баъд як чизи зарури дига ки ин бизнес бай логистика наладид кардантон дар кора ки доставка сари вақт шавад. ҳамон клиентое ки шумо мехаранд ҳаваё ҳамоно ба ёрдам кунед ки агар ки надоштагиш ба ёрдам кардан ки логистика мондан тоад а доштагиш худаш гирифта бурдан мегирад. доштагиш худаш роҳаша агар ки точно уже маршруташа сохтагӣ бошад худаш гирифта бурдан мегирад. бо як намуди дига ки кор аст инҷо байер мегӯям. байер кия мегӯянд? мана мисол баъзе аптавикҳо аст ки Москва ба мешинад ё ки мисол Екатеринбург ба мешинад ё ки дигар шаҳрҳои дигар ба мешинаду аз шумо заказ мекунад. шумо ба мисол аз шумо камакакчӣ бо як кас дига камакчӣ як кас дига чӣ ҳамон байра бисёр одамо ҳозир услуги байра истифода мебаранд. байр гуфта ки кия мегӯянд? ҳамон одаме ки мисол мана ин байр интернет қати клиентҳоя меёбаду ана баъд рафта ҳамон мисол маҳсулоти шумо омада сураташа мегираду странични худаш ба мепартод а он тараф харидор заказ мекунад с учёти ҳамон байр ба пул меафтад. ин байр омада ҳамон бор аз шумо харида рой мекунад. ҳамон байрҳо қатиам кор кунед чиба ки вай байр шумо ба пулаша дода аз шумо маҳсулота мегирад. шумо ба выгодна агар дига хел кардагум ҳамин 5 10 20 ҳамон одамое ки бор мехаранд худаш чӣ кор мекунад? Якта агенташа гӯем калимаи байра мумкин нофаҳмо боша шумо гӯем агенташа мегирад намояндаша гӯем барое ки худаш ҳар бор раҳпуле ба пул нарад набиёд раҳпуле ба
расходаш зиёдтар меша, гостинца, раҳпуле, дигар чизҳо ба расходаш ки беҳад зиёд меша, барои ҳамин қадар ва ё ҳамин услуги байра бисёр истифода мебаранд. Чунки ки баъзе одамо ба камак якта магазини либоса дора, як магазини либоси кӯдакона ё ки мардона объёми калон ки намегирад, барои ҳамон услуги байра истифода кунандага вай ба выгоднее, чем ҳар бор худаш омада харид карда рафтан. ҳар бор худаш омада харид карда равад, вай ба невыгодна. Барои ҳамон услуги байра истифода мебаранд. Шумо бояд ки агар сех дошта бошед, албатта ҳамин байро қатем кор карданатон дар кор. Баъд сех ки дошта бошед, фасони худатон бошад, виставкаҳо бам участвовать кунед. Агар ки тонед ки баъд бо бренди худатона карда боред виставкаҳо ба кортон бонақстар пеш мерад. ҳамзабонони азиз, ҳамватанони азиз, чӣ чизе ки фаҳмидед дар таги комментария нависед. Ман қадам ба қадам гуфта рафтам. Мо дар дарсҳои оянда бо дигар бисёр чизҳои гуфта мегирам. Акун нигоҳ кунед, акун вақте ки ҳар як дарса отдельно ҳар як бизнес ба ман гап мезанам, албатта ҳамон бизнес ба даркории одам мебинед ин чиза. Мана мисол шумо швейни сех надошта бошед, баробар мумкин шумо ба ин чи даркор набошад. Шумо мумкин ки мурғпарварӣ даркоред, мурғпарварӣ омӯзед, як кас дига ба як чи дига даркоред. Баъзеатон ки бизнес надоред, ҳами программаҳои гӯш кардан гиред. Чунки аз даруни ҳами ҳамино баъд шумо наздики худатон ба наздика, дилатон ба наздика ҳавая выбор мекунед. Ба аста-аста бо бизнеса бо ман ёд дода мегирам, баъд меред аста-аста худо хоҳад. Тренингҳо бошед, бо ёд мегиред тренингҳо. ҳама вақт пул пасандоз кунед, пул пасандоз кардан гиред. Касе ки даъватон кунад ки биё пулат ба ман ин халхар ё ки қатъи мо ҳамкорӣ кун ё вай кун, пухтакор шед. Одаме ки якум бор бизнес кардан аст, вай ба пул натиҳед, вай таҷрибикорӣ надорад. Таҷрибикорӣ на пулотон нест мешад. Идеяи холӣ ба пул натиҳед. Чунки ман мисол одамо беҳад бисёр аст ки калаш ба ҳар хела идеяҳош ва мебиёд шумо мегӯед мана ин хела идея, мана ин хела идея, ин хела. Маслиҳати ман, шумо ки пули бисёр надоред, пуле ки нав ҷамъ карда истодед, агар ки ҳамон одам якум бор карда истодед, пул натиҳед. Чунки вай ҳами хатоиҳоша серавно мекунад. Серавно не ки ҳамон хатоя ҳисоби шумо мекунад баъд. Барои шумо пултон нест мешад. А вай пул надорад ки пули шумо гардонда тиҳад. Шумо азоб мекашед. Барои ҳамон партнёре бам равед ага. Ҳамон касе қати партнёре кунед ки уже дидед ки бизнесаш уже ҳамон идеяша амалӣ кардагиай, бизнесаш уже кор карда истодааст, бизнесаш уже натиҷа дода истодааст. Шумо мебинед ки даромад гирифта истодааст вай доимо. Вақте ки дидед ки вай доимо даромад гирифта истодааст, барофта қатиш кор кунед. Агар бинед ки даромад нагирифта истодааст, наравед. Хоб? Ин ҳамин хел. Сеюмин бо як чиз дигар ки бисёраҳо ман мепурсед ки дар бораи мана ин фалон сетавои компания, дар бораи мана ин сетавои компания гуфта комментариҳо менависед. Бародаро, ман ягон сетавои компания пешниҳод кардагам, рекомендоватам намекунам. Сетавои бизнес просто дигар хел модел бизнеса. Кадомоятон ки сетавои маркетинг маъқултон аст, рафта заниматсия кардан гиред. Не ки илтимос ман ҳамин ки аз номи ман гап назанед ки муаллим гуфтагиам вай компания хуб аст ё ин компания хуб аст. Ман зиёда аз 60 чанд сетавои компания дарс додагиам. Но ин мазмуне надорад ки ман гум ки мана инаш нағз ваш ганда. Ман як гала сетавои компания дарс додаги, Тенши, Арифлей, Марикей, як дунё. Страховой компанияҳо як гала, Рисо гарантия, дигар як гала. General Life, мана ин Safe Invest, El Capital, як гала. Ҳами ина ман ягон сетавои компания шумо ба маслиҳатчиам не намегӯям ки рафт кун. Ҳар ки худат, ҳар яктон худатон ақла кунад, худатон уйла карда буро омӯз фаҳмиди ба рафта кун. Агар шумо сетавои маркетинг заниматсия кардед, аз номи ман гап назанед ягон кас, ба ин нағз не бачо. Барои ҳамон одам вай худаш фаҳмад ҳамон бизнеса, баъд равад ага вай гапи дига. Сетавои маркетингам инам ранги бизнес аст. Ҳамин чи хеле ки шумо мисол пойафзол мегиред мефурӯшед ё ки мева мегиред мефурӯшед, баъзеатон метавонед кардан бизнесатон мешавад, баъзеатон наметавонед банкрот мешавед. Сетавои маркетингам ҳамин хелай. Сетавои маркетинг фиребгарӣ нест. Просто баъзе одамо кардан метавонад, баъзе одамо кардан наметавонад. Просто баъзеатон комментария менависед ки муаллим мо даъвот кардастем фалон сетавои компания ба мегӯям ки $200 биёр, баъд ҳар маҳ иқадари пул кор мекунӣ. Не, ин гапо дурӯғай. Агар меҳнат накунӣ, ҳичи кор намекунӣ. Агар ки ту аъзо шудӣ, ту бояд ки меҳнат кунӣ, ту точно так же команда созӣ, ту точно так же маҳсулоти ва пеш бибарӣ, команда созӣ, азоб кашӣ, лидер шавӣ, баъд даромад мегирӣ. Ягон ҷо ба ҳам ту даромади холӣ нест. Ки шумо ба ҳам ту аъзо шудӣ пул мебарӣ. Ин хеле гапо нест. Майлаш бародари азизам, комментария бинависед. Ман зиёда аз 20 ҳозир дар бораи швейни сех нуқтаҳои асосӣ гуфта гузаштам.
конечно ин чизҳо ҳама одаме ки ин кора карданай арзиш дорад, одаме ки ин кора накунад барои афсона метобад. одаме ки дар ин соҳа кор кардан пул бой додагай беҳад ин арзаш мерасад. одаме ки ҳам ки ин кора кардан аз пушти ин гуфтагиҳои ман даромад мегирад, вай ҳам барака меёбад. агар ки шумо оянда ба сех мекушодагӣ бошед, либоси ҳамин сехи ателе ё ки сехи ҳамин либос дузандагӣ кардан гиред, не ки ҳамин маслиҳатҳои додагӣ ман агар истифода баред хеле фоида мекунед. барори кори шумо ба миннатдорам аз шумо 100 сола шавед. Батана диди, агар ҳозир машқ мекардӣ, байни 1 сол мо бар ин мешудӣ. диловар вақте ки мо расмо нишон метем ба саволи мо калонсолҳо посух мегӯянд. بانو زبون نثار رستم و افتخار ملت تاجیک خوب ман тайёр. қаҳрамони бузург шумо. интизор шавед 11 январ соати 18 дар шабакаи Дифилм. барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм.